салом. ин лаҳза бо хоҳиши якчанд подписчикон тарзи тайёр кардани рамёнро нишон медиҳам. яъне корейскии рамёнро дар усули хона чӣ тавр омода мешавад. якчанд подписчикон хоҳиш карданд ки тарзи омода карданашро ба мо нишон диҳед. хуб, касоне ки метонанд, беҳтарин касоне ки наметонанд, бо диққат тамошо кунед, хеле бомаза меояд. аз ана ҳамин рамён истифода мекунем, ёл рамён бо маззаяй. барои тайёр кардани рамён ба мо рамён, тухм, сир ва килки лозим аст. сараввал дар як коса рамёна бо приправаҳош мегирем. сипас ба он об мерезем. оби ҷӯшак, ҷӯшомадагӣ. хуб, обашро шумо метавонед аз ана ҳамин рамён камакак болотар, яъне камакак зиёд резед. тамом бо чашм бинед, аллакай медонед. кӯшиш кунед обашро бисёр наандозед, чунки анамин маззаи рамёна оби зиёд нест мекунад. ози об меҷӯшад, баъдан метавонем ҳамаашро омехта кунем, якҷо кунем. 2 дақиқа интизор мешавад. ана мехел бояд ҷӯшад. приправаи тезакашро ман ҳамаашро андохтам, чунки мо тезиро хуб мехӯрем. касоне ки тез хӯрда наметавонад, метавонанд ки теза анамо приправаи тезашро наандозанд. лек лоақал камакар андозед хуб мешавад, чунки маззааш боз бомаззатар мешавад. сипас тухм меандозем. ҳангоме ки тухмро андохтем, зуд онро мекобем, ҳал мекунем, яъне тит мекунем тухма. кидарёба ана ҳамин тавр мо омехта мекунем. баъд аз он килки меандозем. сипас мекобем. қариб буд ки кимчиро фаромӯш кунам. ҳатман кимчиро ман дар омода кардани рамён меандозам, чунки хеле бомаза аст. ана ҳамин погум кимчи мегӯянд. погум кимчиро илова мекунам. дар охир сирро меандозем. таъмашро хеле болаззат мекунад. бинед чӣ хел бомаза ҷӯштеса. дар ҳақиқат бомазаяй. ҳастанд нафарое ки кимчи намеандозанд, килки намеандозанд, танҳо тухму ана ҳамон сир. махсусан шавҳари ман кимчи намеандозанд, вақти хӯрдан дигар намуд меандозанд. лекин ман анамин усуле ки тайёр кардам, ана ҳамин хел омода мекунам. кӯдако бомаза мехӯранд, нағз мебинанд, махсусан худамам. агар ана ҳамин усул қати тайёр кунем, беҳад бомаза мебиёд. рамён ҳам омода шуд. хеле бомазза метавад. татесо ҷи рамён татесо ана кӯдакам рамён кутасан. арасо рамён тайёр шуд. ана ку мечашем. бомазза буд. тата хӯрдӣ? кӯдако хӯрдан, ман нав аку мечашу мехӯрам. бисмиллоҳ. корини бомаза. беҳад бомаза. шумо низ метавонед дар муҳити хона ана ҳамин усуле ки бо анамин усуле ки ман тайёр кардам нӯши ҷон кунед. бовар кунед ба маззаи маххултон мешавад.